Ина бачаҳо соғ саломат ай граница гузаштем мо. Ина мошин ба шиштагиай. Ина Фатир нест. Фатир нестай. Ина берун ба бурон задостек. Дар границаи Россия мо ҳозир. Ина бинед. Мошин ба шиштагиай ҳама. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 нафарем иншоллоҳ. Соғ саломат ама граница гузаштем. Ама ки чиза телефон кеса? Сӯз. Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз. Умедворам, ки тансиҳату хонобод бошед. Канали Фикри шумо, дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. Бародарои азиз, шаҳри Екатеринбург бо чӣ хеле ки медонед, ман бисёри вақт кор барои шумо пешниҳод мекунам. Канали мо бо канали Фикри шумо бо подписаться кунед, ҳамин наворо дастгирӣ кунед, поделиться кунед, лайкотон монед. Шояд як кас ба ҷои кор таъмин мешавад, хоҳад, ин савобаш ба шумо низ мерасад. Бародарои азиз, кор дорем 2700, 2800 разнорабочий, ҷои хобаш бепул. Кор дорем хлебзавод барои хоҳаро, барои бародаро, бе документоам ҳаракат мекунем, ки гирем. Барои хоҳаро ҳаст кор, мисол, 2000, ҷои хобаш бепул. Худохоҳад, ҳаракат мекунем, бе документоам документ кунем, ёрдам кунем, патентатонро платить мекунам. Канали Фикри шумо, медонед, ки мо кор пешниҳод мекунем барои шумо, якчанд намуд корҳо дорем. Номраи ватсап мо дар зери навор мешавад, як кас мо кор кардааст, номраи офис дар зери навор мешавад. Прописка, регистрация, чизе лозим бошад, худохоҳад, дар хизмати шумо ҳастем, дар ватсап нависед. Инчунин офиси мо ҳамеша дар хизмати шумо ҳастанд, Ҳоҷи Кароматулло, Сулимова 53. Бародарои азиз, барои шумо як канала пешниҳод мекунам, даромада дастгирӣ кунед, подписаться кунед ва одам каналаш барои шумо кор пешниҳод мекунад дар шаҳри Екатеринбург. Мисли канали Фикри шумо, дар фикри шумо ҳастанд, ҳаракат мекунанд, корҳои нағз ёфта бошанд, каналашонро мегузоранд, даромада дастгирӣ кунед.